салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони касбӣ манзуратон намоем. ногуфта намонад ки шартҳои барномаи имрӯзаи матин бештар ба шиноварӣ бахшида мешавад. маслиҳат медиҳем моро муддати ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи матин шуморо бо варзишгарон шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Садам Рамзиёрзода. Садам Рамзиёрзода дастпарвари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошад. аз машқу тамринҳои 3 сол сипарӣ гашт. нозикӯи шиновариро аз устоди варзиш Аҳмад Умаров меомӯзад. вай 15 маротиба дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ғолиб омадааст. инчунин иштирокчии чемпионати ҷаҳон аст. мақсад дорад то дар оянда бештар шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, осиёӣ ва байналмилалӣ ҳимоя кунад. иштирокчии дуюм Даврон Мирзоев. Даврон Мирзоев дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ машқ мекунад. вай навомӯз аст. нозикӯи ин нави варзишро аз устоди варзиш Муҳаммадкарими Давлат меомӯзад. орзу дорад то нахустин мусобиқаи расмиро дар фаъолияти варзишгариаш бо касб кардани мақоми аввал хотима бахшад. иштирокчии севуми барнома Муниси Акрам. Муниси Акрам дастпарвари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошад. ӯ дар риштаи шиноварӣ навомӯз аст. аниқтараш муддати 1 моҳ аст ки тамрин мегирад. нозикӯи шиновариро аз устоди варзиш Сомон Али Аҳмадзода омӯхт. мақсад дорад то нахустин мусобиқаи расмиро дар корномаи варзишиаш бо касб кардани мақоми аввал хотима бахшад. иштирокчии чорум Масрур Ҳасанзода. Масрур Ҳасанзода дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ тамрин мегирад. тӯли 3 сол аст ки қоидаи шиновариро аз устоди варзиш Сомон Али Аҳмадзода меомӯзад. номбурда 10 маротиба дар сабқати шаҳрӣ зафар ёфтааст. 2 бор дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ дастболо шуд. мақсад дорад то дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад. иштирокчии панҷуми барнома Умед Лоиқов. Умед Лоиқов тарбиятгирандаи муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошад. дар намуди шиноварии тарзи озод машқ мекунад. вай дар мусобиқаи шаҳрӣ пирӯз шуд. дар сабқати ҷумҳуравӣ ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. орзу дорад то дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ ширкат варзад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Муҳаммад Раҷабов. Муҳаммад Раҷабов дастпарвари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошад. аз машқу тамринҳои 3 сол сипарӣ гашт. нозикӯи шиновариро аз устоди варзиш Акобир Файзуллозода меомӯзад. вай 7 медал дорад. аниқтараш дар 5 мусобиқаҳои мухталиф дастболо гардидааст. аз шиноварони маъруф чемпиони бозиҳои олимпӣ Майкл Фелпсро меписандад. мақсад дорад то шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта муаррифӣ намояд. дӯстони азиз, инак мегузорем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуравӣ оид ба шиноварӣ Акобир Файзуллозода. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ оид ба шиноварӣ Муҳаммадкарими Давлат.
дӯстони азиз, шарти аввали барнома шиноварӣ аз рӯи тарзи озод мебошад ки масофа 50 метрро ташкил медиҳад ва иштирокчиён ин амалро ба таври якҷоягӣ иҷро мекунанд. Инак дӯстони азиз, варзишгарон омода мешаванд ва сипас бо штаки довар дохили об мегарданд. Акнун мебинем ки дӯстони азиз, ҳар як варзишгар дар ан ҳамин роҳшино ба таври алоҳидавӣ шино мекунанд, яъне ба якдигар халал намерасонанд. хуб мебинем ки пас аз чанд лаҳза дар ин шарт ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. хуб мебинем ки айни ҳол се нафар варзишгарон Садам Рамзиёрзода, Муниси Акрам ва Масрур Ҳасанзода пештаф ҳастанд. дӯстони азиз, Даврон Мирзоев, Муҳаммад Раҷабов ва Умед Лоиқов ба нуқтаи муайяншуда мерасанд. тамошобинони азиз, дар шарти аввали барнома аз миёни 6 нафар варзишгарон Садам Рамзиёрзода ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти аввал Садам Рамзиёрзода аввалин шуда ба хати марра расид ва соҳиби 10 хол шуд. Масрур Ҳасанзода мақоми дуюмро ишғол намуд. Муниси Акрам 8 имтиёзро ба даст овард. Даврон Мирзоев дар ҷои чорум, Муҳаммад ва Умед мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтанд. дӯстони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ шиноварӣ бо тарзи пӯшнокӣ мебошад ки ба таври алоҳидавӣ иҷро карда мешавад. барои иҷрои ин шарт Садам Рамзиёрзодаро даъват мекунем. дӯстони азиз, инак бо ишораи довар Садам Рамзиёрзода ба шарти дуюми барнома пардохт. акнун мебинем ки ин тарзи шиновариро, яъне бо тарзи пӯшнокӣ мегӯянд ки айни ҳол Садам Рамзиёрзода ин амалро иҷро карда истодааст. нукта намонад ки масофа 50 метрро ташкил медиҳад ва ҳамчунин Садам Рамзиёрзода соли ҷорӣ дар чемпионати ҷаҳон дар Маҷористон низ ширкат варзид. акнун мебинем ки дар барномаи имрӯза чӣ гуна натиҷа нишон медиҳад. дар шарти қаблӣ аз ҳама зинаи аввалро касб намуд. Садам Рамзиёрзода амали мазкурро дар муддати 38.23 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Даврон Мирзоев. инак Даврон Мирзоев дохили об гардид, акнун омодагӣ мебинад ва сипас бо ишораи довар ба шарти барнома мепардозад. ва нукта намонад ки Даврон Мирзоев дар ин мактаби махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ навомӯз аст. дӯстони азиз, ва бинед ки ба ҳар ҳол ӯ хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ манзури шумо гардонида истодаем. мебинем ки аллакай суръати Даврон Мирзоев каме паст мегардад. ӯро зарур аст ки бояд ҳарчи зудтар бо суръати баланд бо анамун тарзи пӯштнокӣ шино карда ба нуқтаи муайяншуда бирасад, зеро ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. дӯстони азиз, суръати Даврон Мирзоев на чандон баланд буд, вале тавонист ки амали мазкурро дар муддати 52.17 сония иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Муниси Акрам. тамошобинони азиз, иштирокчии навбатӣ, иштирокчии сеюм Муниси Акрам инак мебинем ки дохили об мегардад, омодагӣ мебинад ва сипас бо ишораи довар ба шарти барнома мепардозад. акнун мебинем ки Муниси Акрам назар ба рақибони худ чӣ гуна ин амалро иҷро мекунад. ва дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем ки масофа 50 метрро ташкил медиҳад. аҳсан мегӯем, Муниси Акрам хело хуб шартро иҷро карда истодааст, суръаташ ҳам хело хуб аст.
тамошобинони азиз, албатта шиноварӣ яке аз намудҳои варзише мебошад ки барои саломатӣ, барои ҳар як шахс хело таъсири мусбӣ мерасонад ва ба ҳамаи шумо тавсия медиҳем, дӯстони азиз, ҳатман омада ба шиноварӣ машғул гардед. муниси акрам шартро тавонист ки дар муддати 43-20 сония иҷро намояд. навбати масрур ҳасанзода фаро расид. тамошобинони азиз, иштирокчии навбатӣ масрур ҳасанзода омодагӣ мебинад. масрур яке аз варзишгарони фаъоли ин мактаби варзишӣ мебошад ки хело таҷрибаи зиёд дорад ва борҳо дар мусобиқаҳои гуногун ширкат варзидааст ва имрӯз мебинем ки дар шартҳои барномаи матин ҳунарнамоӣ карда истодааст ва то ҳол мақоми ифтихориро касб накардааст ва шартҳои дигар дар пеш масрурро мунтазир аст. мо мебинем ки дар муддати чанд сония ба хатти марра мерасад. масрур ҳасанзода амали мазкурро дар муддати 43-66 сония иҷро намуд. навбати умед лоиқов фаро расид. инак поштаки довар умед лоиқов шартро шурӯъ намуд. акнун мебинем ки ин варзишгари хурдсол чӣ гуна бо рақибони худ мубориза мебарад. аз ҷиҳати ҷисмонӣ мебинем ки умед лоиқов ва муҳаммад раҷабов аз рақибони худ хурдтар ҳастанд. вале ба ҳар ҳол мебинем, дӯстони азиз, ин варзиш аст. онҳо аз ҳеҷ чиз тарсу ҳарос надоранд. имрӯз бо як мақсади ғолиб шудан дар ин барнома ширкат варзида истоданд. аҳсан мегӯем. бинед ки хело хуб шино карда истодааст, вале каме суръаташ пасттар аст. ӯро зарур аст ки бояд ҳар чиз суръати худро баландтар намояд. аллакай ба нуқтаи муайян шуда наздик мешавад. дӯстони азиз, суръати умед лоиқов на чандон баланд буд, вале тавонист ки шартро дар муддати 1 дақиқаву 3 сония иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати муҳаммад раҷабов. иштирокчии шашуми барнома муҳаммад раҷабов яке аз варзишгарони хурдсол имрӯз дар барномаи матин ширкат варзида истодааст. акнун мебинем ки шиноварӣ бо тарзи пуштнокиро чӣ гуна иҷро мекунад. мо мебинем ки суръаташам хело хуб аст, хело хуб шино карда истодааст. аҳсан мегӯем. тамошобинони азиз, ин варзишгарони муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошанд ки имрӯз дар барномаи матин ширкат варзида истоданд. аллакай ба хатти марра наздик мешавад. дӯстони азиз, дар шарти дуюми барнома варзишгарон шиноварӣ бо тарзи пуштнокиро иҷро намуданд ки аз миёни онҳо Садам Рамзиёрзода дастболо гардид. дар шарти дуюм ҳам Садам Рамзиёрзода аввалин шуда шаҳди пирӯзиро чашид ва шумораи холҳояшро ба 20 адад расонид. ду иштирокчӣ Масрур ва Мунис имтиёзҳои якранг 17-тоиро соҳиб шуданд. Даврон ва Муҳаммад ҳам дорои холҳои якхела 13-тоиянд. дӯстони азиз, расидем ба шарти сеюми барнома. шарти навбатӣ яке аз навъҳои шиноварӣ мебошад ки варзишгарон дунафарӣ ин амалро иҷро мекунанд. айни ҳол Садам Рамзиёрзода ва Даврон Мирзоев омода ҳастанд ки ба шарт бипардозанд.
инак дӯстони азиз, Саддам Рамзиёрзода ва Даврон Мирзоев вориди об шуданд. акнун мебинем ки онҳо ин амалро чӣ гуна иҷро мекунанд. айни ҳол варзишгарон ин амалро иҷро карда истоданд. дӯстони азиз бинед ки чӣ гуна онҳо шино карда истоданд. шино кардани онҳо дохили об мешаванд, аз об берун мешаванд. чӣ тавре ки шино карда истоданд, албатта ин ба монанди ана ҳамун аст. аллакай мебинем ки Саддам Рамзиёрзода ба хати марра расид. Даврон Мирзоев бошад ҳоло ҳам шино карда истодааст. вақт сипарӣ мешавад ва гуфта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. дӯстони азиз, Саддам Рамзиёрзода шартро дар муддати 42,42 сония иҷро намуд. Даврон Мирзоев бошад дар муддати 56,21 сония амали мазкурро иҷро кард. айни ҳол бошад Муниси Акрам ва Масрур Ҳасанзода омода ҳастанд ки шартро иҷро намоянд. инак дӯстони азиз, иштирокчиёни навбати Масрур Ҳасанзода ва Муниси Акрам вориди об шуданд. акнун мебинем ки онҳо ин шартро дар муддати чанд сония иҷро менамоянд. албатта дӯстони азиз, шиноварии ин варзишгарон зуд дохили об шуда ва аз об берун мешаванд. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе манзури шумо гардида истодаем. ва дӯстони азиз, албатта мебинем ки аллакай варзишгарон ба хати марра наздик мешаванд. Масрур Ҳасанзода бошад аз Муниси Акрам наздиктар аст. аллакай ӯ ба нуқтаи муайяншуда расид ва Муниси Акрам ҳам ба хати марра расид. тамошобинони азиз, Масрур Ҳасанзода шартро дар муддати 47,96 сония иҷро намуд. Муниси Акрам бошад ин амалро дар муддати 50,53 сония иҷро кард. таваҷҷӯҳ мекунем ба амали Умед Лоиқов ва Муҳаммад Раҷабов. тамошобинони азиз, иштирокчиёни навбати варзишгарони хурдсол шартро идома медиҳанд. Умед Лоиқов ва Муҳаммад Раҷабов. хуб мебинем ки аз Умед Лоиқов дида Муҳаммад Раҷабов пешсаф аст. умедро зарур аст ки бояд ҳарчи зудтар кӯшиш намояд ки бо суръати баланд ба нуқтаи муайяншуда бирасад. аллакай мебинем ки Умед Лоиқов рақиби худро гузашт ва Муҳаммад Раҷабов аллакай суръаташ паст гардид. ӯро зарур аст ки ҳарчи зудтар кӯшиш намояд. дӯстони азиз, албатта ин шиноварӣ яке аз намудҳое мебошад ки барои саломатии ҳар як шахс фоидаовар аст. бахусус барои мушакҳои миён, барои мушакҳои даст, барои мушакҳои дил хело таъсирӣ мерасонад. мебинем ки аллакай Умед Лоиқов ба хати марра расид. Муҳаммад Раҷабов шартро дар муддати 57,98 сония иҷро намуд. Умед Лоиқов бошад дар муддати 1 дақиқаву 10 сония ин амалро иҷро кард. ҳамин тавр аз миёни 6 нафар варзишгарон натиҷаи беҳтарро Саддам Рамзиёрзода нишон дод. пас аз анҷомёбии шарти сеюм, Саддам Рамзиёрзода мавқеашро дар садри ҷадвал устувор намуд. Масрур Ҳасанзода бо 26 имтиёз зинаи дуюмро аз они худ кард. Мунис бо як хол камтар мақоми сеюмро соҳиб шуд. Даврон дар ҷои чорум, Муҳаммад мақоми панҷумро ва Умед дар зинаи шашум қарор гирифт. дӯстони азиз, ҳастем ба шарти чорумии барнома. дар ин шарт варзишгарон бо таҷҳизоти махсуси шиноварӣ ҳунарнамоӣ мекунанд ва ногуфта намонад ки ин шартро ба таври якҷоягӣ иҷро мекунанд. дӯстони азиз, акнун мебинем ки варзишгарон вориди об шуданд.
ҳар яке онҳо таҷҳизоти шиновариро ба даст мегиранд ва бо ишораи довар ба шарти барнома мепардозанд. Акнун мебинем ки онҳо шартро аллакай шурӯъ намуданд. дӯстони азиз, бинед ки ин варзишгарон, шиноварон танҳо бо қуввау нерӯи пой ба пеш ҳаракат мекунанд ва бо дастони худ анамун таҷҳизоти шиновариро гирифтаанду бо анамун қуввау нерӯи хеш ба пеш ҳаракат мекунанд. мебинем ки Масрур Ҳасанзода айни ҳол пешсаф аст бо рақиби шикастнопазири худ Садам Рамзиёрзода. каме дигар мондааст. хуб мебинем ки сеюмин бошад Муниси Акрам аст. Садам мебинем аллакай рақиби худро гузашт. Масрур Ҳасанзодаро аҳсан мегӯем дар ин шартам ғолибиятро ба даст овард. дуюмин бошад Масрур ба нуқтаи муайян шуда расид ва сеюмин бошад Муниси Акрам аст. айни ҳол мебинем ки аз 3 нафар варзишгарони дигар пешсаф ин Муҳаммади Хурдсол аст. аҳсан мегӯем. бинед ки хело хуб шино карда истодааст. дар ин шарт ӯ аллакай исбот намуд ки ӯ метавонад ки то як андозаи натиҷаи хубро ба даст биёрад. каме дигар мондааст. рақобатро бо Умед Лоиқов шадид мекунад. аз ҳама охир бошад Даврон Мирзоев расид. тамошобинони азиз, дар шарти чоруми барнома аз ҳама натиҷаи беҳтарро Садам Рамзиёрзода нишон дод. дар шарти панҷум Садам Рамзиёрзода холҳояшро ба 50 адад расонид. Масрур Ҳасанзода бо 43 имтиёз мақоми дуюмро касб мекунад. Мунис бо як хол камтар дар хати сеюми ҷадвал ҷойгир буда, Даврон ва Муҳаммад имтиёзҳои якрангро дороанд. дӯстони азиз, расидем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ шиноварӣ дар зери об мебошад. нафаре ки аз ҳама дуртар дар зери об шино кунад ғолиб дониста мешавад. тамошобинони азиз, инак шарти навбатӣ оғоз мегардад. Садам Рамзиёрзода омодагӣ мебинад ва сипас вориди об мешавад. хуб мебинем ки зери об бидуни нафаскашӣ шино мекунад. нафаре ки аз ҳама дуртар шино кард ғолибияти софро ба даст меорад. офарин мегӯем. бинед ки Садам Рамзиёрзода чӣ қадар масофаи зиёдро гузашта истодааст. аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, натиҷаи нишондодаи Садам Рамзиёрзода 35 метрро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Даврон Мирзоев. инак Даврон омодагӣ мебинад ва сипас дохили об мешавад. акнун мебинем ки чанд метр дуртар дар зери об шино мекунад. дӯстони азиз, қоидаи шарт ҳамин аст ки бояд ҳар як варзишгар дар дохили об бидуни анамун нафаскашӣ ҳаракат кунад. натиҷаи Даврон Мирзоев 22 метрро ташкил намуд. навбати Муниси Акрам фаро расид. инак дӯстони азиз, Муниси Акрам омода аст ки шартро иҷро намояд. акнун мебинем ки зери об шино карда истодааст. хуб мебинем ки чанд метр дарозтар дар зери об шино мекунад Муниси Акрам. офарин мегӯем. бинед ки хело масофаи зиёдро тай намуда истодааст. бинандагони азиз, натиҷаи нишондодаи Муниси Акрам 30 метрро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Масрур Ҳасанзода. инак мебинем ки Масрур Ҳасанзода вориди об шуд. мебинем ки зери об хело хуб шино карда истодааст. аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонот ва варзиши шаҳри Душанбе
аз муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ манзури шумо гардонида шуд. аллакай аз об берун шуд Масрур Ҳасанзода. натиҷаи нишондодаи Масрур Ҳасанзода 27 метрро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Умед Лоиқов. акнун мебинем дӯстони азиз иштирокчии навбатиро чӣ гуна аз ӯҳдаи иҷрои шарт мебарояд. Умед Лоиқов аст, яке аз варзишгарони хурдсол. аҳсан мегӯем, бинед ки хело хуб зери об шино кард. натиҷаи нишондодаи Умед Лоиқов 18 метрро ташкил намуд. навбати Муҳаммад Раҷабов фаро расид. инак иштирокчии ниҳоиро мебинем. дӯстони азиз, чӣ гуна Муҳаммад Раҷабов натиҷа нишон медиҳад. муҳаммад ҳам ба монанди дигар рақибони худ кӯшиш карда истодааст ки то натиҷаи назаррас нишон медиҳад. натиҷаи нишондодаи Муҳаммад Раҷабов 19 метрро ташкил намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт чун ҳар вақта Садам Рамзиёрзода натиҷаи беҳтарро нишон дод. баъди интиҳоёбии шарти чорум Садам Рамзиёрзода ба мисли пешин садрнишин аст. Масрур Ҳасанзода бо 35 хол дар хатти дуюми ҷадвал қарор мегирад. Муниси Акрам ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. Даврон мавқеашро бо Муҳаммад иваз кард. дӯстони азиз, дар шарти қаблӣ варзишгарон зери об шино мекарданд. дар шарти ниҳоӣ бошад, аз ҳама ки бештар зери об истодагарӣ мекунад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. дӯстони азиз, варзишгарон омода ҳастанд ки шарти навбатиро иҷро намояд. инак бо иштаки довар иштирокчиён зери об мешаванд. акнун мебинем ки аз ҳама ки бештар зери об истодагарӣ менамояд. нахустин шуда Умед Лоиқов аз об берун шуд ва Муҳаммад Раҷабов варзишгарони хурдсоле ки натавонистанд то охир истодагарӣ намоянд ва ҳамчунин Даврон Мирзоев. се нафар варзишгарони дигар Садам Рамзиёрзода, Муниси Акрам ва Масрур Ҳасанзода ҳоло ҳам зери об истодагарӣ карда истоданд. аҳсан мегӯем. аҳсан мегӯем. бинед ки чӣ қадар вақт сипарӣ шуда истодааст. Масрур Ҳасанзода аллакай аз об берун шуд. ду нафари дигар монданд. Муниси Акрам ва Садам Рамзиёрзода. аҳсан мегӯем. офарин мегӯем ба ин варзишгарон ки хело хуб истодагарӣ намуданд зери об. дӯстони азиз, дар шарти ниҳоии барнома аз ҳама бештар Садам Рамзиёрзода зери об истодагарӣ намуд. дар шарти ҳалкунанда ҳам Садам пешсафиро аз даст надод. Муниси Акрам дар шарти шашум имкон пайдо кард то натиҷаро беҳтар кунад. Масрур Ҳасанзода аз зинаи дуюм ба хатти сеюми ҷадвал фаромад. Даврон Мирзоев соҳиби 39 хол, Муҳаммад Раҷабов дорои 38 имтиёз ва Умед Лоиқов 31 холро ба даст овард. дӯстони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро Масрур Ҳасанзода касб намуд. аҳсан мегӯем ба Масрур Ҳасанзода ки тавонист ки бо заҳмату талошҳои зиёд, бо кӯшишҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем. хело хушҳолам ки ҷои сазаворро ишғол кардам ва аз ин ҷои сазавори худ рӯ афтода нестам, балки дар пеш моро боз барномаҳои дигар ҷолибу шавқовар интизор аст ва ман ҳаракат мекунам ки дар барномаҳои дигар ҷои аввалро ишғол кунам.
аз ҳама ин чизи чавқари ман ин тарзи озод буд, ки ман ба натиҷаи 30 сония расидам ва ман аз ҳама хин ин тарзи хушнокӣ буд, ки ман инро хушту зебо ҳаракат кардан натавонистам. Ман ваъда медиҳам, ки ба мусобиқа дар бозиҳои олимпӣ ва берун аз кишвар ҷои аввалро ишғол мекунам. зинаи дуюми барномаро муниси акрам касб намуд. офарин мегӯем ба мунис. ва дӯстони азиз, аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе варзишгарон бо медалу ифтихорномаҳо мукофотонида мешаванд. аҳсан мегӯем. дар барномаи матин имрӯз ҷои дуюмро гирифтам ва аз ин натиҷаи додаи худ хело ҳам хушҳол ҳастам. Ман тамринҳоро камтар кардам ва боз дар барномаҳои дигар тамринҳои худро сайқал дода барои ҷои аввал мубориза мекунам. Рамзиёрзода садан таҷрибаи бениҳоят зиёд аз мо дорад ва мо низ дар барномаҳои навбатӣ ва дар чорабиниҳо низ мехоҳем, ки баробари садам қувваи худро нишон диҳем. Дар оянда мехоҳам, ки мисли дигар варзишгарони ҷаҳонӣ ман низ чунин варзишгари хуб шавам ва машқу тамринҳои худро зиёд намуда мисли онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва берун аз ҷумҳурӣ иштирок намудам. тамошобинони азиз, акнун диққат намоед ба қаҳрамони барномаи матин. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин Садам Рамзиёрзода гардид. офарин мегӯем ба Садам Рамзиёрзода, ки дар ҳамаи шартҳои барномаи матин зинаи аввали барномаро касб намуд. аҳсан мегӯем. офарин. дар барномаи матин ҳама шартҳоро бе ягон мушкилӣ иҷро карда сазовори ҷои аввал шудам. рақибонам таҷрибаи кофӣ доштанд, лекин боз мо аз сабаби бисёр машқ кардан боз натиҷаҳо хуб мешавад. мақсад умедҳои ҳар як шинова, ҳар як варзишгари ҳамин ҷаҳон иштирок кардан дар бозиҳои олимпӣ аст. мо ҳам қувваву нерӯи худро истифода бурда кӯшиш мекунем, ки ба роҳа бигирем ба бозиҳои олимпии 2020 дар шаҳри Токио мегузарад. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба Муҳаммад Раҷабов супорида мешавад. ифтихорнома дигар бошад ба Даврон Мирзоев мукофотонида мешавад. ва ифтихорномаи ниҳоӣ бошад ба Умед Лоиқов супорида мешавад. аҳсан мегӯем. тамошобинони азиз, ин буд барномаи матин, ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ бо варзишгарони касбӣ манзури шумо гардид. боварии комил дорем, ки барномаи имрӯза ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.